исматулло ибодуллоев, мудири шӯъбаи андрологии бемористони ҷумҳуриявии физиотерапевтӣ дар шаҳри Хуҷанд дар синни 60 солагӣ даргузашт. ӯ яке аз урологҳои варзидаи тоҷик буд. исматулло ибодуллоев як моҳ инҷониб аз бемории илтиҳоби шуш табобат гирифта, аммо бегоҳии рӯзи гузашта аз олам чашм пӯшид. субҳи санаи 4 ноябр маросими видо бо исматулло ибодуллоев баргузор гардид. марҳум аз урологҳои варзидаи тоҷик буда барои рушди соҳаи тандурустӣ хизматҳои шоён кардааст. исматулло ибодуллоев 8 майи соли 1960 дар ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таваллуд гардидааст. соли 1938 донишгоҳи тиббии шаҳри Душанбе ба номи Абуалӣ ибни Синоро хатм намуда, тибқи роҳхати Вазорати тандурустӣ аз ҳамон сол фаъолияти касбиашро ба ҳайси духтур-уролог дар беморхонаи марказии шаҳри Гулистон шурӯъ намудааст. маҳз бо кӯшишҳои вай фаъолияти ҳуҷраҳои эндоскопӣ дар як қатор шаҳрак ва ҷамоатҳои суғд ташкил ва муолиҷаи бемориҳои урологӣ аз қабили варикоселе, касалии узвҳои роҳи пешоб, санги пешобдон, захмҳои санги пешобдон роҳандозӣ карда шудааст. ӯ аввалин табибест, ки ба фаъолияти клиникии урологӣ услуби пешгирии хунравии ҷарроҳӣ ғадудомоси ғадуди пешҷой бо маҳлули квасӣ кори бо муваффақи тадқиқотӣ анҷом додааст. исматулло ибодуллоев солҳои 1992-2004 дар шӯъбаи урологии беморхонаи клиникавии суғд буд. солҳои 2004 то соли 2010 мудири шӯъбаи ҷарроҳии маркази табобатию солимгардонии Нур фаъолият карда, бори нахуст усули нави ҷарроҳии бидуни буриш эндохирургияро ба роҳ андохтааст. аз соли 2001 мудири шӯъбаи андрологии беморхонаи ҷумҳуриявии физиотерапевтӣ дар шаҳри Хуҷанд буд. субҳи имрӯз ҷанозаи марҳум бо ҳузури пайвандон ва ҳамкоронаш дар ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баргузор гардид. роҳбарият ва кулли кормандони ширкати телевизион ва радиои Симои Мустақили Якум аз марги нобаҳангоми табиби варзида Исматулло Ибодуллоев андӯҳгин буда ба аҳли пайвандони марҳум сабри ҷамил хоҳон аст.